президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 5 октябри соли 2022 ба синни 70 расид. 30 сол пеш вақте ки ӯ бори аввал ба мақоми раҳбари аввали тоҷикистон расид, ҳамагӣ 40 сол дошт. тарафдоронаш хатми ҷанги хунини бародаркуш дар солҳои 90 ва эҳёи давлатдории нави тоҷиконро ба номи эмомалӣ раҳмон пайванд медиҳанд ва бар инанд ки тоҷикистон дар даврони раҳбарии ӯ гул шукуфт. мухолифонаш баръакс эмомалӣ раҳмонро барои шахспарастӣ, сохтани як низоми худкома ва чашм пӯшидан ба коррупсияи саросарӣ, ки дар натиҷаи он аксари мансабҳои равғанин ва тиҷоратҳои пурфоида дар тоҷикистон ба дасти хешовандони наздики худи президент ва атрофиёнаш афтодааст, танқиду мазаммат мекунанд. эмомалӣ раҳмон 5 октябри соли 1952 дар ноҳияи Данғара, он вақт вилояти Кӯлоб дар ҷануби Тоҷикистон ба дунё омадааст. ӯ дар оила фарзанди сеюм буд. баъди хатми мактаби миёна эмомалӣ раҳмон собиқаи корияшро ҳамчун устоди барқ дар корхонаи равғани шаҳри Қурғантепа оғоз карда, аз соли 1971 то 1974 3 сол дар флоти уқёнуси ороми артиши шӯравӣ хидмати ҳарбиро адо кард. баъди хидмати артиш эмомалӣ раҳмон боз ба корхонаи равғани Қурғонтепа баргашт ва як муддат ҳамчун фурӯшанда ҳам кор кард. соли 1977 раҳбари ояндаи Тоҷикистон, ки аллакай 23 сол дошт ва оиладор шуда буд, ба риштаи иқтисодии донишгоҳи давлатии Тоҷикистон дохил шуд. баъди хатми донишгоҳ ӯ дар савхози ба номи Ленини ноҳияи Данғара кор карда ва соли 1988 ба мақоми раиси ин савхоз расид. дар нахустин интихоботи алтернативии парлумонии Тоҷикистон, ки моҳи феврали соли 1990 доир шуд, эмомалӣ раҳмон прокурори ноҳияи Данғараро шикаст дода, аз ин ноҳия вакили шӯрои олӣ парлумони вақти Тоҷикистон интихоб шуд ва аммо парвози фавқулода ва бесобиқаи ӯ ба сӯи қуллаҳои мансаб моҳи ноябри соли 1992 дар байни ҳамагӣ 2 ҳафта рух дод. рӯзи 2 ноябри соли 1992 дар пайи кушта шудани раиси қаблии вилояти Кӯлоб Ҷиҳонхон Ризоев аз сӯи ҷангиёни фронти халқӣ эмомалӣ раҳмон раиси ин вилояти зери назорати ин ҷониби ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон интихоб гардида, аллакай баъди 2 ҳафта рӯзи 16 ноябри соли 1992 дар иҷлосияи 16 шӯрои олӣ дар қасри арбоби ноҳияи Хуҷанд раиси шӯрои олӣ ва амалан раҳбари аввали Тоҷикистон интихоб шуд. эмомалӣ раҳмон дар поёни соли 1992 дар шароити ба сари қудрат омад, ки Тоҷикистон дар байни 15 моҳ 6 маротиба раҳбари аввалашро иваз кард ва ба домани ҷанги хунини шаҳрвандӣ фурӯ рафт. то иҷлосияи 16 нирӯҳои фронти халқӣ бо кӯмаки спецназ ва нирӯҳои дивизияи 201 артиши Русия аллакай вилоятҳои Кӯлобу Қурғантепа ва қисмати ғарбии водии Исоро таҳти назорат оварда, пойтахт шаҳри Душанберо аз самти ҷануб ва ғарб дар муосираи иқтисодӣ ва низомӣ қарор дода буданд. Андрей Козырёв, вазири вақти хориҷаи Русия, нақл карда буд, ки эмомалӣ раҳмон як моҳ пеш аз иҷлосияи қасри арбоб ба намояндагӣ аз вилояти Кӯлоб дар нишасти сарони кишварҳои СНГ дар Бишкек иштирок ва суханронӣ кард ва ҳамон вақт нуқтаи борои ин раиси савхоз аз ноҳияи Данғара раҳбарони кишварҳои асосии тасмимгир Русия ва Ӯзбекистонро моил кард, ки эмомалӣ раҳмонро баъси раҳбари ояндаи Тоҷикистон ҳисоб кунанд. ҳамин тавр эмомалӣ раҳмон соли 1994 бо пирӯзӣ бар сарвазири собиқ Абдумалик Абдуллоҷонов ба мақоми президентӣ расида ва соли 1999 дар интихоботи дуввуми президентӣ замони раёсаташро боз барои 7 соли дигар тамдид кард. соли 2003 ба қонуни асосии Тоҷикистон тағйироте ворид шуд, ки ба эмомалӣ раҳмон имкон дод то боз дар 2 интихоботи дигар номзадиашро бигузорад. ӯ ҳамин тавр дар интихоботҳои соли 2006 ва 2013 баранда шуд ва раёсаташро то соли 2020 тамдид кард. соли 2016 ба қонуни асосии Тоҷикистон тағйироти наве ворид карданд, ки ба эмомалӣ раҳмон ҳамчун пешвои миллат ҳаққи пешбарии бидуни маҳдудияти номзадиаш ба президентиро медиҳад. ӯ соли 2020 бори дигар номзадиашро ба президентӣ гузошт ва бо пирӯзии хеле осон дар як интихоботи амалан бидуни ягон рақиби ҷиддӣ замони раёсаташро то соли 2007 тамдид кард. бар асоси қонуне, ки эмомалӣ раҳмон дар ибтидои соли 2016 мақоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дод, ӯ ҳатто дар сурати рафтан аз мақоми президентӣ ҳарфи аввал дар таъини сиёсати дохилӣ ва хориҷии Тоҷикистонро
پیش خود حفظ میکند. بهاگذاری ها به 30 سال رهبری امامعلی رحمون بر تاجیکستان از جانب طرفداران و مخالفین او کاملا فرق میکند. به عقیده طرفدارانش امامعلی رحمون در یک دوران مشکل که کسی جرأت به دست گرفتن رهبری تاجیکستان را نمیکرد، این مسئولیت را به دوش گرفت و اساسهای دولتداری نوین تاجیکان را گذاشت. طرفدارانش ختم جنگ خونین و سال 1997 را به نام امامعلی رحمون رقم میزنند و معتقدند که تاجیکستان در دوران رهبری او به دستاوردهای بزرگ نائل شده است. اما مخالفان امامعلی رحمون برعکس میگویند که 30 سال ریاست او زیاد جای تعریف ندارد و پرزیدنت کنونی در تاجیکستان یک نظام خودکامه آلوده به کروپسیا و پرستش شخص خود را ساخته است. او را به تعقیب آزادی‌های سیاسی و دینی مردم تا حال در پنجه فقر قرار داشتن 3/1 ساکنان کشور در 30 سال رهبریش و حل کردن نتوانستن مشکل لیمیت برق و بیکاری سراسری عیبدار میکنند و میگویند محض ناکامی‌های حکومت امامعلی رحمون سبب شده است که هر سال 1 میلیون نفر یا تقریبا نصف اهالی قابل کار تاجیکستان به خارج و اساساً به روسیه به مردکاری میروند. امامعلی رحمون و همسرش عزیزما رحمانووا 7 دختر و 2 پسر دارند و یک مایه دیگر انتقادها به خویش و تبار سرشمار پرزیدنت رسیدن منصب‌های کلیدی و تجارت‌های پرفایده در تاجیکستان است. دختر او آزاده رحمون رئیس دستگاه پرزیدنت و پسرش رستم امامعلی شهردار پایتخت و رئیس مجلس ملی پالات بالای پارلمان و طبق قانون اساسی رهبر دوم جمهوری است و باور می رود که امامعلی رحمون یگان وقت از مقام برود به جای او یکی از فرزندانش و غالبا رستم امامعلی به جای او خواهد آمد. ولی این نقشه اینک چند دفعه باز به دلیل‌های مختلف تعقیب گذاشته می شود و در انتخابات پرزیدنتی سال 2020 نیز امامعلی رحمون دیگر باره نامزدی خودش را گذاشت، نه پسرش رستم امامعلی را که بسیاری ها انتظارش داشتند. به هر وجود از این حقیقت کسی نمیتواند چشم بپوشد که با همه برد و باختش 30 سال از 31 سال استقلال تاجیکستان در تاریخ نوین این کشور به نام امامعلی رحمون که امروز به سن 70 رسید نقش بسته است. زادروز مبارک جناب پرزیدنت.